Салом, Тоҳири Сафар ҳастам бо хабарҳои тозаи имрӯз, ҷумъа, 16 феврал. Шуморо аз студияи Радиоозодӣ аз Прага ҳамроҳӣ мекунам. Имрӯз дар барнома: Вазорати молияи Тоҷикистон мегӯяд, имсол барои бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун миллиардҳо сомонӣ ихтисос медиҳад, то сохтмон такмил шавад. Садҳо нафар аз ҷангҷӯёни Доиш баъд аз ҷангу талафот ба гурӯҳи дигари ифротӣ таслим шуданд. Дар байни онҳо ҷангҷӯён аз Осиёи Марказӣ ҳастанд. Маъмурони милиса гадоёнро аз маркази Душанбе меронанд. Мардуми оддӣ мегӯянд, бояд ҳоли гадоро фаҳмид, чун аз ночорӣ дар кӯча мешинад. Худованд ки мисол ма ҳамун роҳ бурдай ҳавая, ман аз куҷо донам, ки вай чӣ хел зиндагӣ дорад, чӣ хел? Ҳозир ба ҳама зиндагӣ маълум, ки мисол ҳамаш дар метӣ. Мақомоти интизомӣ ҷасади як духтари 21-солаеро аз гур берун карданд, то мушаххас шавад, ӯ дар воқеъ худкушӣ кардааст ё не. Ҷасади Фаризаи Хуҷаназар, сокини ноҳияи Сангвор, Тавилдараи собиқро рӯзи 11 феврал дар хонаи шавҳараш овехта ёфтанд ва гуфтанд, ки ӯ худкушӣ кардааст. Хешовандони Фариза мегӯянд, бовар надоранд, ки духтарашон худкушӣ карда бошад. Духтари 21-соларо рӯзи 12 феврал дафн карданд ва ба қавли хешовандонаш, ӯ дар батн тифли 3-моҳа низ дошт. Сабабҳои марги духтар таҳқиқ мешавад, аммо ҳодисаҳои худкушӣ бинобар зӯроварӣ дар хонавода дар Тоҷикистон кам нест. Вазорати молияи Тоҷикистон имрӯз гуфт, ки имсол барои бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун миллионҳо сомонӣ ихтисос доданд, то дар замони муқарраршуда ба кор шурӯъ кунад. Аз соли 2009 то кунун давлати Тоҷикистон барои бунёди нерӯгоҳи Роғун аз буҷа бештар аз 12 миллиард сомонӣ харҷ кардааст. Ширкати итолиёи Салини Импреҷило ваъда додааст, ки моҳи ноябри ҳамин сол яке аз чархаҳои Роғунро ба кор меандозад. Ҷузъиёти бештар дар гузориши Барот Юсуфӣ. Меъёрҳое, ки имрӯз меъёри тавсиявӣ аст. Вазорати молияи Тоҷикистон мегӯяд, барои идомаи бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар соли 2018 2 миллиард сомонӣ аз ҳисоби буҷаи кишвар ихтисос шудааст. Файзиддин Қаҳорзода, вазири нави молияи Тоҷикистон, дар нишасти хабарии ниҳодаш афзуд, ҳамзамон бо сармояҳои буҷетӣ ҳиссаи дигаре низ аз ҳисоби маблағи вомбаргҳо дар бунёди нерӯгоҳи Роғун харҷ кардаанд. Маҷмӯан маблағҳои вомбаргу 500 миллион буд ва аз ин ҳисоб, хуб, доираи 65 миллион ҳозир миллион доллар то ба имрӯз аз ҳамин ҳисоб истифода шуданд. Айни ҳол дар маблағгузорӣ ягон мушкилот нест. Вазири молияи Тоҷикистон аз худкунӣ ва ё истифодаи сармояҳои ихтисосшуда дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғунро бемушкил арзёбӣ кард. Ин дар ҳолест, ки қазияи боздошти раҳбарони ширкати Умед 88 ба қарзи саҳмияҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун ва Вазорати молия рабт мегирад. Оҷонсии назорати молиявӣ ва мубориза бо фасод низ гуфт, дар ин қазия кормандони Вазорати молия, аз ҷумла вазири собиқи ин вазорат Абдусалом Қурбониён, бозпурсӣ мешавад. Аммо вазири нави молия аз тавзеҳи ин мавзӯъ ва барканории теъдоде аз кормандон дар пайи қазияи қарздории Умед 88 худдорӣ кард. Дар мавриди ширкати Умед 88 ман фикр мекунам, ки шумо бояд бо мо мувофиқ бошед. Айни ҳол аз ҷониби мақомотҳои тафтишотӣ корҳо амалӣ корҳо рафта истоданд ва ман аз шарҳи ин масъала айни ҳол худдорӣ мекунам. Сохтмони дубораи нерӯгоҳи барқи обии Роғун пас аз ба фурӯш гузоштани саҳмияҳои он дар соли 2009 аз сар гирифта шуд. Дар маъракаи пурсарусадои саҳмияфурӯшӣ бештар аз 900 миллион сомонӣ саҳмияҳои нерӯгоҳи Роғун фурӯхта шуд. Давлати Тоҷикистон барои сармоягузории ин тарҳи муҳим соли гузашта тасмим гирифт, ки 1 миллиард доллар коғазҳои қиматнок ва ё вомбаргҳои давлатӣ нашр кунад. Дар даври нахустин 500 миллион доллари ин вомбаргҳо ба фурӯш гузошта шуд. Мақомоти Бонки Миллӣ моҳи сентябри соли гузашта эълон карданд, ки 38% ин вомбаргҳоро сармоягузорони Амрико, 24% сармоядорони Бритониё ва 35% дигарро аз давлатҳои Иттиҳоди Аврупо харидорӣ карданд. Танҳо қисмати ками он, 3%-ро сармоягузорони кишварҳои Осиё гирифтаанд. Ахиран ширкати Салини Импреҷилио низ гуфт, ки ба раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ваъда додааст, ки чарха ё агрегати аввали нерӯгоҳи Роғунро рӯзи 16 ноябри соли ҷорӣ ба кор медароранд. Ин ширкати итолиёвӣ аз соли 2016 боз масъули сохтмони нерӯгоҳи Роғун аст. Рӯ меорем ба масоили байналмилалӣ. Садҳо нафар аз ҷангҷӯёни гурӯҳи Давлати Исломӣ баъди мондан дар муҳосираи як гурӯҳи ифротгарои дигар дар вилояти Идлиб дар Сурия Худро ба ин гурӯҳ таслим карданд. Як видеое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, нишон медиҳад, ки чӣ гуна ифротгароёни дигар садҳо марди риштарозу жӯлидаро тафтиш мекунанд ва аз онҳо ному насаб мепурсанду сипас ба автобус савор карда мебаранд. Видеоро бо ҳам мебинем. Рӯзи 13 феврал як созмони нозири ҳуқуқи башар дар Сурия хабар дод, ки дар вилояти Идлиби ин кишвар камаш 400 силоҳбадасти гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ худро ба мухолифини ҳукумати Башор ал-Асад таслим намуданд. Ин созмон илова кардааст, ки минтақаи Алхувайн, воқеъ дар шарқи вилояти Идлиб, шоҳиди бархурдҳои ҷиддӣ миёни гурӯҳи тундгарои Давлати Исломӣ ва силоҳбадастони созмони ҷиҳодии Таҳрири Шом шудааст. Муаллифон дар шабакаҳои иҷтимоӣ навореро ҷой додаанд, ки дар он халъи силоҳ ва кофтукоби силоҳбадастони гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ё худ Доиш намоиш дода мешавад. Нозирони ҳуқуқи башар мегӯянд, чанде пеш нирӯҳои давлати Сурия ба силоҳбадастони гурӯҳи даҳшатафкан имкон дода буданд, ки минтақаҳои муҳосирашудаи вилоятҳои Ҳалаб, Идлиб ва Ҳаморо тарк кунанд. Вилояти ҷанубии Идлиб зери назорати нирӯҳои мухолифи режими президенти Сурия Башор ал-Асад қарор дорад. Бар пояи омори давлатии Тоҷикистон, беш аз 1000 ҷавони тоҷик дар ҷангҳои Сурияву Ироқ иштирок кардаанд. Даҳҳо нафари онҳо кушта ва сарнавишти дигарон рӯшан нест. ريف حماه. الاسم؟ اسمي سطوف. شو؟ سطوف محمد. من وين من ريف حماه؟ من ريف. Рӯзи 17 феврал Косово 10-солагии истиқлолашро таҷлил мекунад. 10 сол пеш, дар рӯзи 17 феврал, Косово худро якҷониба ҷудо аз Сербистон эълон кард. Аз он замон то кунун саъй дорад рукнҳои мустаҳками як кишвари мустақилро бисозад. Азбаски вазъи иқтисодаш бад аст, даҳо ҳазор аз сокинони Косово дар хориҷ кор меҷӯянд. Ҳоло дар остонаи 10-солагии истиқлол мардуми Косово аз азми қавӣ ва аҳолии ҷавони боғайрат суҳбат доранд. Каюмар Сиято гузориш медиҳад. Лаҳзаи ҳаяҷонбарангези варзишгари ҷавон аз як кишвари ҷавон. Соли 2016 Майлинда Келмендиро дар Косово бо шуру шавқ пешвоз гирифтанд, чун аз мусобиқаи гӯштии дуздидо аз бозиҳои олимпии Рио медали тилло овард, нахустин медали олимпии кишваре, ки 10 сол ҳам надошт. Ман намунаи барҷастаи он ҳастам, ки новобаста аз вазъи зиндагӣ дар Косово, агар шумо ба худ бовар доред, сахт мекӯшед ва ба сахтиҳо омода ҳастеду ба мақсад мерасед. Косово ҷавонтарин кишвари Аврупо аст. 17 феврал 10-солагиашро ҷашн мегиранд, ки бо муборизаҳои тӯлонӣ ба даст омад. Охири солҳои 90-ум дар ин ҷо ошӯбҳои албаниҳо шурӯъ шуд. Дар посух нирӯҳои Югославия амалиёти сахтеро бар зидди онҳо оғоз карданд. Баъд аз дахолати НАТО ҷанг қатъ шуд ва Косово зери назорати Созмони Милали Муттаҳид гузашт. Аз соли 2008 истиқлоли Косоворо 115 кишвар эътироф карданд. Сербистону шарикаш Русия ин корро накарданд. Ман Косоворо кишвари мустақил эълон мекунам. Пирӯзии варзишгароне чун Келминдӣ обрӯи кишварро мебардоранд, аммо дар худи Косово ниҳодҳои давлатӣ ва иқтисод ба тадриҷ қомат рост мекунанд, аммо ришвахории густарда ва набуди сармояи хориҷӣ монеаи рушд шудааст. Мо ба бозори Скендерай меравем, бубинем, имрӯз чӣ мешавад, кор меёбем ё не. Валон Кучитсаи 25-сола чун бисёре аз ҳамсолонаш зиндагии сахте дорад. Донишгоҳи иқтисодиро хатм кардааст, вале бо фурӯши меваю сабзавот рӯз мегузаронад. Unë njoh shumë nga afër kolegë dhe student. Ҳамкорони мо ва ҳамсабақонам зиндагиашонро инҷо сохта наметавонанд. Ҳукумат кӯмак намекунад, вале мо таслим намешавем, кӯшиш мекунем. Nuk duhet të dorëzohemi, duhet të gjejmë iniciativa, duhet të kemi një vetëmohim kuptimin e asaj që mos dorëzohemi. Синни миёнаи аҳолии Косово 26 сол аст. Аз назари аҳолӣ ҷавонтарин кишвари Аврупо ва фақиртарини он аст. Барои ҳамин даҳҳо ҳазор нафарашон ба хориҷ барои кор мераванд, аммо мисли Саранда Богевтси ҳам ҳастанд, ки монданд, то дар ислоҳот дар дохил кӯмак кунанд. Ӯ 33 сол дорад. Ноболиғ буд, ки 14 хешовандашро сарбозони серб куштанд ва худашро маҷрӯҳ карданд. Соли 2017 дар интихоботи парлумонӣ ширкат кард ва пирӯз шуд. Сохтани кишвар на фақат вазифаи сиёсатмадорон, балки шаҳрвандони оддӣ низ ҳаст. Мо кишвари хурд бо имконоти азиме дорем. Мо ҷавонони зираку олӣ дорем. Мо бояд барои онҳо шароит фароҳам орем ва кишварамонро бисозем. Сохтани Косово осон нест, чун мушкилоти ҷиддии иқтисодиву сиёсӣ дар пеш дорад. Дар остонаи 10-умин солгарди истиқлол баъзе ба ид омода мешаванд ва бисёриҳо умедворанд, ки ҳосили истиқлол оянда ва зиндагии беҳтар хоҳад буд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар ҳайати раҳбарии Азия Плюс, яке аз радиоҳои мустақил ва маъруфи Тоҷикистон, тағйирот ба амал омад. Аз ҷумла баъд аз 12 соли раҳбарӣ дар ин радио Парвона Аҳрориро муҳаррири радио Манижа Аҳмадова иваз кард. Манижа дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, онҳо ният доранд барномаҳо бо забони тоҷикиро дар Азия Плюс бештар кунанд. Мо ҳозираш ба бисёртар такя мекунем ба гуфторҳои радиои Азия Плюс бояд бештар бо забони тоҷикӣ пахш шаванд. Яъне мо дар ин самт ҳозир кор мекунем. Барномаҳои тоҷикӣ зиёдтар мешаванд, барномаҳои таҳлилӣ мехоҳем дар эфир пахш шаванд. Мо журналистони касбиро мехоҳем ба кор ҷалб кунем. Радиои мустақили Азия Плюс соли 2003 таъсис ёфтааст ва бахши аз медиа холдинги Азия Плюс аст, ки ҳафтаномаву маҷалла ҳам дорад. Гурӯҳе аз гадоён дар Душанбе мегӯянд, маъмурони милиса дар пойтахт онҳоро аз баъзе аз кӯчаҳои серодам меронанд, то нишон бидиҳанд, ки дар Душанбе мардуми муҳтоҷ нест. Худи шумо ҳам албатта бо талбанда ё гадое рӯбарӯ шудед ва шояд хайр ҳам кардаед. Ҳамкорони мо дар Душанбе ба назди чанд гадо рафтанд ва пурсиданд, ки чаро ба ин ҳол афтодаанд. Дар Душанбе ҷойҳое ҳастанд, ки гадоҳо бояд дар он ҷо набошанд. Он ҷойҳоро хати сурх меноманд. Яке аз онҳо низ хиёбони Рӯдакии шаҳри Душанбе аст. Ба гуфтаи талбандаҳо, дар ҳар як гӯшаи ин хиёбон милисаҳо мегарданд ва онҳоро ба ҷойҳои дуртар меронанд. Хайриддин 47 сола аст ва маъюби модарзодӣ аст. Мегӯяд, нафақаи ночиз мегирад ва маҷбур аст барои рӯзгор ба кӯча барояду пул талабад. Касоне ки рӯзии худро аз роҳи гадоӣ меёбанд, синну соли гуногун доранд. Олим, ки дар яке аз хиёбонҳои Душанбе шаурма мефурӯшад, мушоҳида кардааст, ки ҷавонони талбанда ҳам бештар шуданд. Ба нафарони муҳтоҷ аз дидгоҳи ислом садақа додан савоби бузург аст. Биноан олим бе дудилагӣ ба қадри тавонаш ба онҳо кӯмак мекунад. Правозащитник вселенского полномочий. Файзи Олӣ худро ҳомии ҳуқуқи башар муаррифӣ мекунад. Ӯ мегӯяд, ба ҳукумати шаҳр пешниҳод кардааст, ки маҳаллаи гадоёнро таъсис бидиҳанд. И все люди, которые хотят помочь, Одамоне ки мехоҳанд кӯмак кунанд, пул ҷудо мекунанд ва он ҷо мо ин камбағалонро нигоҳубин мекунем, чунки онҳо бо пойҳои лучи худ, бо хобидан болои роҳи мумфарш, бо дастҳои шикаставу рӯйҳои куфта одамонро дар ҳолати ногувор мемонанд, ба номуси шаҳри мо таъсир мерасонанд. Валерия дар наздикии маркази шаҳр зиндагӣ мекунад. Мегӯяд, ки рӯзе мавриди латтукӯб қарор гирифтааст ва ҳоло мелангад. Я перешагивала через арычек, вот такой вот арычек. Аз болои ҷӯй мегузаштам. Ӯ ба поям бо оҳане зад. Мардҳое он ҷо ҳузур доштанд, шояд сокинони ин маҳал буданд. Онҳо ёрии таъҷилиро хонданд. Нозири ин минтақа аз ин ҳодиса хабар дорад ва дер боз ба чашм наменамояд. Валерия мегӯяд, ду маълумоти олӣ дорад, шуғлаш архитекторист, аммо мегӯяд, дар нафақа асту кор кардан наметавонад. Рӯзе то 10 сомонӣ ҷамъ мекунад. Тибқи омор, дар Душанбе 500 гадо ё талбанда ҳаст, ки бо садақаву бахшишҳои мардум рӯз мегузаронанд. Бештари мардум ҳам ҳангоми додани садақа ба ҳамаи онҳо ба як чашм менигаранд. Худованд ки мисол ма ҳамун роҳ бурдай ҳавая. Ман аз куҷо донам, ки вай чӣ хел зиндагӣ дорад, чӣ хел ҳозир ба ҳама зиндагӣ маълум, ки мисол Ҳамаш дар метиҳем. Барномаи мо ба поён расид. Худо нигаҳбон.